ассалом бачаҳои азиз, имшаб дар барномаи буд набуди сомонаи оилатиҷӣ ман ба шумо аз афсонаҳои халқи тоҷик афсонаи Саъба ва Филро нақл мекунам. Буд набуд як Саъба буд. Вай дар шохи дарахт лона сохту тухм карда бача баровард. рӯзе як фил омада худро ба дарахт молидан гирифт. дарахт сахт ларзид. хонаи Саъба вайрон шуд. бачаяконаш гирён шуданду афтида нобуд шуданд. Саъба дар ҳаққи бачаяконаш зор зор гирья кард. чанд вақт гузашт. боз Саъба лона сохту тухм монд, бача баровард. боз ҳамон фил омаду худро ба дарахт молидан гирифт. дарахт ларзид. хонаи Саъба вайрон шуд. бачаҳояш афтода нобуд шуданд. Саъба ин дафъа тоқат карда натавониста доду фарёд кунон гуфт: эй фили бераҳм, хонаамро вайрон, бачаҳоямро нобуд кардӣ. акнун ман туро беҷазо намемонам. ой ҷондорак, ту бо ин хурдият чӣ ҳақ дорӣ ки бо мани бузург ин хел гуфтугӯ мекунӣ? рав, ҳар чӣ аз дастат биёяд кардан гир. Саъба бо чашми пуробу бо дили кабоб ба назди ошнои худ Зоғ рафт. Зоғ ӯро дар ин ҳол дида пурсид: ба ту чӣ шуд? чаро гирья мекунӣ? ой зоғи доно, гуфт Саъба, ба ман ёрӣ кун. фил хонаамро вайрон, бачаҳоямро нобуд кард. ба вай зурам намерасад, чӣ кор кунам? оре, фил кори ганда кардааст, танбеҳи ӯро доданд дар кор. ман як дӯст дорам, биё ба хонааш меравем, маслиҳат мекунем. дӯсти Зоғ Занбур буд. Зоғу Саъба ба хонаи вай рафтанду воқеаро гуфта доданд. Занбур ҳам ба кори фил ҳайрон шуду роҳи танбеҳ доданро фикр карда гуфт: ман як ошно дорам, биёед ба хонааш меравем, маслиҳат мекунем. ошнои Занбур қурбоқа буд. ба хонаи вай рафта ҳар чор маслиҳат карда ба як қарор омаданд. Занбур як гала шариконашро ҷеғ зада омад. ҳама ба назди фил равон шуданд. ба пеши фил расиданду ҳамон Занбур ба гӯши фил даромада ба газидан сар кард. фил аз дард бетоқат шуд. як паҳлӯ хоб карда гӯши худро ба замин молид. дар ҳамин вақт занбурҳои дигар ба тамоми бадану гирду атрофи чашмони ӯ неш задан гирифтанд. пилки чашмони фил варам кард. вай нобино шуда чанд вақт наҷунбида хобид. баъд хеле ташна монда аз хоб бедор шуд. ҳамин вақт қурбоқа як гала хешу таборашро ҷамъ карда ба лаби ҷарӣ рафту ҳамаашон қур кунон ба хондан даромаданд. фил дар ҷустуҷӯи об ба сӯи овози қурбоқа рафта ба лаби ҷарӣ расид. вай қариб ғалтида буд ки боз Зоғ дар гирди сараш парвоз карда гуфт: эй фил, қафо гард, ба ҷарӣ меғалтӣ. фил саросема қафо гашт. боз қурбоқаҳо он тарафтар рафта қур карданд. фил ҳа об онҷо будааст гуфта боз ба пеши қурбоқа ба лаби ҷарӣ омада монд. вай қариб ғалтида буд ки боз Зоғ дар гирди сараш парвоз карда гуфт: эй фил, қафо гард, ки ба ҷарӣ меғалтӣ. ҳамин хел чанд бор қурбоқаҳо фили ташнаро ба лаби ҷарӣ бурданду Зоғ ӯро аз роҳи хатар ногардонд. даъфаи охир фил ба сӯи ҷарӣ омада монда буд.
ки варами пилкҳои чашмонаш кам шуданд. Як чашмаш нимроғ кушода шуд. Дид, ки дар ҳақиқат дар лаби ҷарӣ истодааст. Вай саросема қафо гашт. Ин лаҳза саъ ба рӯяш парвоз карда гуфт: «Эй фил, ту ба таманнӯи бузургият аз худ рафта хонаяки маро вайрон, бачаҳоямро нобуд кардӣ. Ту гумон кардӣ, ки барои ин хел корҳоят ҷазо намебинӣ? Ана акнун фаҳмидӣ, ки агар мо майдагон иттифоқ бандем, ту бар ин ҷондори бузургро нобуд карда метавонем». «Фаҳмидам», гуфт фил. «Дигар ҳеҷ вақт ин хел намекунам». Ана аз ҳамон вақт сар карда, фил ба ин қадар бузургиаш нигоҳ накарда, як ҳайвони хушфеълу безарар шуда монд. Бачаҳои азиз, ин ҷо афсонаи Саъба ва фил анҷом ёфт. Барои шунидани афсонаҳои дигар бо Сомонаи оила Тиҷӣ бимонед. Хоби хуш!